саволи кардааст бобои Ҳоҷӣ Мирзо, гӯед агар анализ ё хун супорем рӯза мешиканад ё не? Не, албатта вақте ки мо барои ташхис, барои муайян кардани оне ки мо бемор ҳастем ё нестем, хуб агар аз мо хун мегиранд, ин ягон зиёне бар рӯзаи мо надорад. ё ин ки агар мо дар ҳамин рамазон ҳиҷома ҳам ки кунем, ҳиҷома хунсупоридан, агар хунсупорӣ ҳам ки кунем, ин бар намози мо ягон зиёне надорад. ё ягон бадани мо агар хун ҳам ки ҷорӣ шавад, вай аз шиканандаҳои рӯза ба шумор намеравад. бобои Ҳоҷӣ Мирзо гӯяд ки бесаҳархӯрак рӯза ҷоиз аст ё на? ман пештар ира ҷавобша гуфта будам ки пайғамбари нозанин гуфта буданд тасаҳҳару фа инна фи суҳури барака. шумо саҳархезӣ кунед, яъне ҳадди ақаллам бошад як пиёла чояи обай нӯшед, зеро дар он саҳархезӣ шумо пайғамбар гуфт баракат аст, дар ӯ хайр аст. лекин агар касе ки бисёр мушкилаш омаду ва рӯзи дароз мақсад ҳамон қуввати нохӯрдан надошта бошад ё одатша мебошад, вай рӯзаш дурустае, рӯза дурустаю, вале аз ин таъкиде ки пайғамбари нозанин карданд ки шумо баракат меёбед, шумо хайр меёбед, албатта чи ҳаст, мо аз инш бебаҳра мешем. бисёри нафарҳое ки саҳар намехӯранд, дар ними рӯз пушаймонӣ мекунанд, дар ними рӯз азият мекашанд, баъд мумкин ки дигар маломат кунанд, мумкин бетоқатӣ кунанд, ки дигар аз савоби ӯ рӯз баъд маҳрум мешавад. барои ҳамин чизе ки дастуроти шариатай, ин бисёр ба нафъи моай, ба фоидаи моай. аз ҳамин лиҳоз аз ин баракот ҳам худона бенасиб накунем. дар давом гуфтааст намози тасбеҳро чанд ракат ният мекунӣ ва чӣ тавр мехонӣ? намози тасбеҳро дар кадом рӯз хондан иҷозат аст? намози тасбеҳ, бародарои азиз, ҳукмуш мустаҳабай, яъне касе хона савоб мегирад, касе нахонад гунаҳгорӣ надорад, яъне аз зумраи намозҳои нофилаай. ира азизои худо мегӯянд дар як рӯз як борам ки бихонӣ, ҳамун соатҳое агар монеи намоз набошад, яъне вақте ки субҳ дамидагида нахонем, вақти офтоб баромад, ё баъди пешин бошад, пешаи аср бошад, ё баъди шом бошад, ё баъди намози ишо бошад, ин ҳолатҳода иҷозат аст. мешавад дар як рӯз як бор, дар як ҳафта як бор, дар як моҳ як бор, дар як сол як бор, ё дар умр як борам ки хониш, мега кифоят мекунад. тариқи нияташ ҳамун ният кардам бигзорам 4 ракат намози тасбеҳ, яъне иборатай 4 ракатай. дар ҳамин 4 ракат, бародаро хоҳарои азиз, мо бояд дар ҳар як ракъатеш 75 бор ҳамин калимота бигем: субҳоналлоҳи валҳамдулиллоҳи ва ла илаҳаиллаллоҳ валлоҳу акбар. баъзе ривоятҳои дигар ва ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ ҳам омадааст, вале ҳамине ки ман гуфтам субҳоналлоҳи валҳамдулиллоҳи ва ла илаҳаиллаллоҳ валлоҳу акбар, ана ҳаминам ки дар ҳар ракъате 75 бор бояд мо гӯем, дар 4 ракат ҳамин 300 бор бояд гуфта шавад. ира намози тасбеҳ мегӯяд. яъне вақте ки мо сураи фотиҳаро ки хондем дар якум ракат, зами сура ки кардем, баъди зами сура 15 бор ҳамира мегӯем. рукӯда рафтем, дар рукӯ 10 бор мегӯем. ай рукӯ ки баланд шудем, бубинед, бо 10 бор мегӯем. саҷдада мерем, 10 бор мегӯем. мехезем дар ҳолати ай саҷда, ҳолати ҷалса мегӯем, нишастан, 10 бор мегӯем. бо рафтем саҷдада, бо 10 бор мегӯем. бо нишастем, бо 10 бор мегӯем. бибин анамин қадар аллакай 75 бор мешавад. яъне 15 бор баъди зами сура аст, баъд 10 10 10
баъди анамин рукӯву баъди саҷдаҳову ҳоли ҳисоб кунед худаш 60 бори дига инош он 15 дига қати 75 бор дар як ракат ҷамъ 300 бор ами калимара гуфтан. ира меган намози тасбеҳ.